السلام علیکم دوستان عزیز، ساز نازن سلامتی خوبه دخترکو پیش ستوره آمدگیم. ستوره به حد نوینکای فصل آوردگی مرامت حاضر تا آخر نوار تماشا کنین. یک تا به یک تا همش نشان میتین، میتوانین درخواست کنین، دستافکتون میکنن. بازاری کاروان طرفی تیلو بازار هشتم دروازه دویم قطار جای ستوره. بسیاری میدونن اگر علاقه اینا مرامت بینین چه نوینکای فصل آورده. اینا چند سومن؟ 300 сомон хушругиро бинен. Материалш атласния сабукаки фасон. Ина расветкош остинакоша бинен бо чӣ хушру будая. 300 сомон расветко ҳаст, размеро расветко ҳаст. ира бинен. Сабукак мегира. Пешакшон ай худаш пушидаги дига хе модела, ай духтарак бо дига хелай. Ина рангш дига хел будай. Се ранг бо сеимш кадомай? Ина ми дастангитон. Ина иде арманский шелка, иш вая итальянка. Иш итальянка духтарако бинен чӣ фасон 300 сомон бо арзон мешава бо хучонкати ҳам суҳбат шавем. салом алейкум гулдухтаракои хушрӯйма. мехоҳем ки даромади нағз дошта бошед, аз хона набаромада кор кунед. пас ман шуморо ба командаи худам даъват мекунам. кор хеле ҳам осон дар ширкати фаберликҷон. чӣ кор осонае? дар хона анамхе нишаста ҳар 21 рӯз пас ойлик мегирем. фарқ надорад шумо дар кадом давлат қарор доред ё ки шумо дар ягон корхона кор мекунед. ғайр аз ойлик гирифтан боз шумо плюс бонус мегиред. агар шуморо зарурат нест ки ранги солҳои пешнат баромада, яъне ки хона ба хона бигарден борҳои худтонро савдо кунед. фақат дар хона мешинед, барои рӯзгори хонаи худтон харид мекунед. чӣ хеле ки мо медонем маҳсулотҳои фаберлик ҳамашон оригинал истеҳсоли Россия мебошад. мисол собун, айна, шампун, духи, ҳамон чизе ки дар рӯзгори хонамон истифода мебарем ба худмон мехарем ё ки савдо мекунем, ба шумо бонус, яъне ки анамизвани шумо баланд мешавад ва оста оста иншалло ки соҳиби миллиони миллиардҳо ойликҳо бошад. ай 70 تا میلیون میلیاردها зависит дар худиш. духтаракои ина моделиш бинен чӣ модели фасона гумадагиай дар ҷои стора. ино 250 сомонай бо арзон мешава. комбинирований каплини белмандо ҳамроҳи итальянка. ай ҷои хушрӯча размеро 50-52 ина глошон мана кадомеда дар кораи духтаро стилиш аҷоибот метоватанада метавонед нависен сторада дастафкатон мекуна. ира бинен охи чӣ хушрӯчаай. духтарако чашми зулайхо ҳамаи размерош ҳамаи расветкош дар ҷои стора омадай. бори навинка марҳамат иҷада ду модел омадагиай. ина нигоҳ кунед, остинаш резинка омадагиай, ай ранги худаш пушдаги. баъд остинаш клёш омадагиай, ранги модел пушдаги. хулас ина марҳамат каседа дар корай пеш стора биёен. мана ай ҷоиб хушрӯ, ай 46 то 56 размер ҳаст, расветка ҳаст. маълумоти бештара бо метавонен аз худшон пайдо кунед. ира бинед танада хушрӯ меистай кирта. най моделиш боша купра ипек. духтарако нигоҳ кунед, аз инам чандта расветка омадагиай. беҳад хушрӯ кисош калони фасон. баъд сангчои ами вайёра биненда сангчоошон оригиналай. ина шишаги оригинал тоза фасон. чандта расветка 300 сомонай 280 сомонда метиҳан. ҳозир ман дигар расветкаорам нишонтон метиҳам. ина нигоҳ кунед, диден расветкаи фасон хушрӯ. духтаракои хушрӯ анаи модела бинен итальянкаи украшениядор аҷоиб фасонаки хушрӯ. чанд глш омадай 280 сомона. мана аҷоиб фасонакай 280 сомонай. ина расветкаҳош, ина сангчооша бинен ай 48 то 58 размер ҳастай. ина бо занг занед нависен бо ай худаш пурсен маълумоти бештара. ина короша бинен, кори дастиша аҷоиб. бисёриҳои модела интихоб кардаги будан, наёфта будан. ина стора овардагиай. ана баъд бо модели касичкаш ҳам ҳаста. касичкаш ҳам нишон тиҳен. инаи касичкаш ҳам ҳаст духтаро. ира бинен чӣ фасонаги чанд сум? 300-280 сомон. ипеки глянцеви кати тайёр шудагиай. сабукак ҳам итальянкагиш ҳаст, ҳам ипеки глянцевиш ҳастай. ина нависен бо шумода мефаҳмонанд ва метавонанд ки аз худшон маълумоти бештара пайдо кунанд. ҷои фасон дар кортон боша духтаро. ин стора овардай марҳамат арманский шолкай материалш ду модела. инаи моделиш бантик дора аз ду тарафош. ана пушидаги худаш боша вая диден бе бантикай. мана марҳамат хоҳишмандо метавонед нависенша 250 сомонай. чанд расветка дорад диден.
расветкош фасон ина бо косичка диден модели косичка двойная косичка материалош итальянка ёша ёем амин нарх 250 сомони ана биёен пеш стора бобинен духтарако ана бад распродажа ина картоша диден 130 сомонай крестьянка платья и бо расветка дора ина 130 сомон картая ки худаш стора пушдага диден паплини доинга беҳад хушруча ороиш кардага 130 сомон бо расветка дора духтаро нигоҳ кунен чӣ хушруча ҳамиҷада ҳамаш распродажа яй аз 100 сомон сар мешава картои стора 100 то 150 сомон айна двойкашам 130 сомон хулас аз 100 сомон то 150 сомона шумо метавонен ки распродажа харидорӣ кунен аз ҷои стора ана духтаракои хушрӯи киртои сторара бинен чӣ хел киртакои фасон овардагӣ ҳаст аз ҷои бод мана ишаишта фасона ишаишта фасон нархшон 180 сомонӣ ина паплинаки саб букаки хушрӯ то 64 размера омадай ира хича шуштагӣ ба духтагиян обда намедроя ҳангоми шуштан нигин задагӣ нигинои хамилёни фасон ана гилоша бинен чӣ хел гилои хушрӯ дора марамат касе кирта гирифтанӣ буд пеши стора биёен киртои фасон хушрӯ овардага ина моделора бинен охи ишаишта хушрӯай тананги худашку бо фасони бадай хулас ина қадамаш маъқулай скриншот карда партоен доставкатон мекунанд ина бинен ана киртара боша бисёриё пирсидан духтарако марамат ина ҷои сторада ҳам расветкош ҳам размерош ҳамаш омад нархшон 250 сомон паплини белмандо оригиналша диден расветкоша аҷоиб хушрӯ диден расветкои фасон 250 сомон кадом рангеш дар курайтона духтаро кадом фасонеш дар курай скриншот карда партоен стора шумода доставка мекуна ё ки биёянд бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 2 қатор пеши стора хулас духтаракои азиз ин буд навори имрӯзаи мо аз нуқтаи савдои стора ина умумӣ када нишонтием чӣ хел боракои фасон борои хушрӯ овардагиай мана юбка кофтаи фасон куртои хушрӯ сарафан ҳамаи чӣ дорад нигоҳ кунед баъд арзон кардагиай бороша боро сар мешава нархошон аз 100 сомон мана ира бинен охи чӣ хел фасонай хулас барои маълумоти бештар сторада нависед